салом дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, бозам хуш омадем ба канали оилавии мо. имрӯз бошад мо ҳама каса оилавӣ рафтестем, ҳамроҳи шавҳарам, кӯдаку, модарҷонам рафтестем ба деревня, ба село, ба ҳавлимон. қариб ки 1 сол шуда буд ман нарафтам. соли гузашта дар вақти карантин аз моҳи май то моҳи октябр ҳамунҷада будем, кор мекардем, замини калон дорем, хай агарод мекардем, ҳама чи шинодагӣ будем. амхел чӣ мегӯянд, ҳосили хушрӯ гирифтагӣ будем. амхел имсол боша ҳечи натонистем кардан накардем, барое ки фақат ами нақша кардем ки тоҷикистон мерем. ами хел монд, то билето қимат, то нигоҳ кардем ки кай арзон мешад, то раҳо маҳкам, то чӣ мегӯянд касалӣ бисёр, то гарми баъд Тоҷикистон. Хулас ами хел на рафтем Тоҷикистону, на агарод кардем, на ҳавлӣ рафтем. Хулас акун намедонам ҳозир мерем мебинем ку чӣ гап бошад. нам хел хай дӯстони азиз, ҳамроҳи мо бошен, видеои моро то охир тамошо кунен. нам хел раҳҳоро камкам ба шумо навор кардам. хел нигоҳ мекунӣ раҳҳои намедонам кулоба ё вондай монандай рафтаестем. нам хел дӯстони азиз, хай дастгирӣ кунен, лайкорам ай хотир набурорен. хай меравем дӯстон, ҳамроҳи мо бошед. کوچلی خاکی روانم همشب در توتی قطاری صوفیانم همشب در حولی کودکیم از دانگی عشق در حولی کودکیم از دانگی عشق من دانایی تو тамошобинони азиз, мо ҳам мана наздик омадем. ана и тараф бинед, амхе ду тараф дарёи хушрӯ, амхе калон ай наздик монда. ана осу дарахто сар меша, ана унҷа уже ҳавлиҳоай, хонаҳоай, одамон зиндагӣ мекунанд. озир мегардем, ам тараф меравем. хонаи мо дар центри район нестай, чети райондай. агар автобус катиам биёӣ мефурӯям вайда 10 минута раҳайда. ани хел центршда хонаҳои ҳавлиёшами заминошон майдатараканд. барои ҳавай мо ами хел кофтем ки замини калон дошта боша. масалан ҳама чи пешида бошада, магазину садику, масалан об боша, ҷада газ боша, ҳама ҳамин чизоша мо нигоҳ мекардем, мекофтем. ана и тараф боша як паркай, скверай, у тарафш агар гузарӣ уже площади ҳаминҷа районай. ана инҷа дӯстони азиз, чӣ мегӯянд, автовокзал монай. автобуса ай шаҳр мебиёянд, мераванд, бо ай иҷа дига ҳамин района бо деревняош ҳастай, уҷао мераванд автобусҳо. ана и тараф боша вай магазини магнит. иҷа мо фуромадем, якам тарак магазинро омадем харид кунӣ. то шавҳарам омадана камтарак амҷара ман навор кардам. хел камкам навор кардистам, оли бо ягон рӯз дига хел пиёда ба ҳазор хел гашта ҳама ҷоша нишон метавам. беҳад маҳқулай монда районмон, барое ки ҳама чи дора, ҳама чи. наиҷа магнит монай, даболош магнит косметик, бонаш хӯрока. иҷа боша магазини строи материалай. анай хел озир рафтестем. анай дуюм кӯчашда уже кӯчаи моҳай. анай пеш монда бо наздиктар якта магазини хӯрока. хулос дам хеле дӯстони азиз, имрӯз хай камтар шумо кати экскурсия кардем. جان وطنم
тамошобинони азиз, мо ҳам мана расидем. И боша хонаи ҳамсоямонай. Алафа бинен, дӯстони азиз, чӣ қадар алаф баланд шуда, пеши хона даже забор наметова. ҳоли бо ӯ даруни ҳавлӣ чӣ хел шуда боша. гуфтаги худум бори дӯстони азиз, тамошо кунед, ин алафи ҳавлия бинен, ай қади мадан баланд, ай қади шаварондан баланд. мо ҳамин дара кушодем, буромадан натонистем. Ранги лес шидай, бовар кунед, ранги лес. Иҷа инаи дарахти севмонай ози сразу айдами даҳани дар тоза кардистан, алафоша задистем ки хотя бы буромада шава дурун. ия бинед пеши дари хона чӣ хел шидай. иҷа медонем вақте ки мо иҷа гирифтем, ай ида бадтар буд. Вақти харидагӣ монда ба дараҷаеш буд ки и баланди алафа бинем, ҳамаша ҳамихел тоза карда будем. байсо ҳамихел тоза кардем, ҳамихел хушрӯ. инаби боварӣ надоштем ки ман мебиём мобайни 10 моҳ ҳамхелӣ меша иҷа. дар иҷа ман на уже хеле шахай тоза кардам пеши хонара. иҷа шавҳарам, баъд бачаи калонем, Шаҳромҷон кор кардистиян. намедонам ҳамин заминиш чӣ хеле ваяй ки айму чорназёмай алафш беҳад тез мебурояд. инам ҷае ки дидистем ку анамҷада ягон алаф набуд, ягон дона, ҳамаро тоза карда гирдем. ба решаш ҳичи набуд. дар мобайни 10 моҳ хел шида. и тараф сарая, и тараф погреба, ина дараш кушодагӣ, исмаш ҷои ҳезумхона. баъд пушти ҳамида бо замини калон дорем. иам пешаки хона, хай хонаи урусо ҳамихелиян, ҳамихел. яблоки уже тамом шудан, ҳамаш рехтан. ина и дарахти севай, севои аҷоибот ширин. ҳама мардакои хона кор кардистиян, тоза кардистиян ҳама ҷора. иҷа хеле шина омадем, ранги ҷангал шида ҳама ҷо. да нет, ивай безебай наги уже вайора. Muhammadjon. Hamza tavara dur bachchajon. Aynan peşi gaz. Tavara böyle naşka tavara dur uzman. Sen daha kabzan belki daha kıllıktı. тамошобинон, дар иҷа бошам мо деги авқотмонам мондему. ҳозир мо дар иҷа ош карданем. хеле вақт буд ки набудем. ҳамсояҳо омаданд ки дар куҷо будем, чӣ гап шуд. фикр кардем ки шумо дар иҷа маҳқул нашед, ми дигаё ки намеоед. гуфта фикр кардиян.
ки гуфтем не хай ҳамихел як чанд сабабо шидам хел наомадем ва хай насиб ай соли дига ай оянда иншолло мекунем агарот мекунем бо ягон мурғу пурғу хелиё мекунем насиб када боша ҳамихели нақша дорем иҷа боша ҳамихел ош тайёр кардистам то бегония меистему бо гашта меравем бо насиб кардагӣ боша бо ҳафтаи дига мебиёем шуморам бо ҳамроҳи худ мебиёрам бо замина нишон медиҳам вай мекунам озида иҷа бисёр видео вай кардем телефонма памятш дига нарасид барои ҳамиам кам кардагӣ мондагиам иншолло бо ҳафтаи дига ҳама ҷоша хушрӯтар нишон медиҳам бо тамошо мекунем инам хел дӯстони азиз
мана иҷарам боша бачаҷонам тоза кард аллакоша ҳамаро тоза кард гирифт хай чӣ хелай дар хона ҳамин одам зиндагӣ накунад ва дигар ҳамин хе мешада ҷангал мешавад даруни хона боша пури торханак ҳама торханакоша гирифтем руфтем тоза кардем чӣ кардем хай чени аммо спед кардагимо бо насиб карда боша ҳафти дига мебиёем бо давом метиҳем намихе и пешхонаи кӯчамонай намихе Скоро. анавай хонае ки ду этажаеку аввал нишон додам тона айҷа мо творог сметана мегирифтам анаи ҳамсояе ки напротив дорем иҷа бошам анаи дарвозаи коричневӣ иҷа ман фақат шири хонагӣ мегирифтам ҳамихе меҷӯшид меовард шири гармай намихе дӯстони азиз ҳама чизои натуралӣ мехӯрдем оши мо ҳам тайёр шуд ман кашидам ҳозир боша мешинем мехӯрему мехезем чизомона ҷамъ мекунем меравем бо насиб кардагӣ боша бо ҳафти дига мебиёем оддихода намихе дӯстони азиз мо дар иштиёи таом агар шумоам хурдиста бошед ба шумо ҳам то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед хайр дӯстони азиз